Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуб ҳастед? Инҷа чанд рӯз седам видео напартем масъалаи ҳаҷ умра бародаро. Инем 15 числа парвозаи рейсай хоҳиш мекунам. Ами рақамаи 1673 занг бизанед 6 нафар дига дар кора $1200 ва $1400. Дастсрочна аз ҳисоби аз чи мекунам аз номи бовожа наштудаш гап занед 15 декабр аст бо 30 декабр аст бо 15 январ аст. Кадмед ки дар Рамазон рафтани 15 рӯзи аввалаш 1350, 15 рӯзи ахираш 1350 ва як моҳаи пураш $1900. Яъне бехӯрок дар Рамазон. Адаи моҳош ба хӯрокам мегирем. Ба он хотир хоҳиш мекунам занг бизанед. Ҳамин чира ҳаҷи умра аз номи бовоҷон гап занед. Ассалому алейкум. Дер накунед бачаҳо. 6 нафар дига дар кор. Бачаҳо ҳаҷ кадмед қарздор нест. Илтимос ҳамои равед. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Омада илтимос ҳаштона дар сартоб гирем аз сари сумко. Ин ранги мардак. Ранги мардак накунед. Багаж гум карда инами. Гум накардам. Чӣ мегӯяд? Яъне ки ба ҷои ғарм зана ёвон зада адреса ёвон. Багаж не багаж дига рейс рафтаст на нав бу басарш. На хотда я рейс дига багаж дабти. Инак ай хидим Макка хесте омадем. Ба багаж ҳо дар ни ҷай. Инак бо на хоб карем на хоб соат 7 тақ карай бедор карай бихия брем. Ин субҳаналлах соат 11 хесте омадем. 12 буда? 12 6 соат 2 соата бо бихебиё бо кошка минадор боша. Ина алҳамдулилла омадем. Ширкати Замзам. What's your name? I blogger. Yeah, from Tajikistan. Are you? I'm from Bangladesh. MashaAllah. What's your name? Al Mamun. Al Mahmoud? Al Mamun. Al Mamun? Yes. MashaAllah. Tajikistan. Hi. Tajikistan. Tajikistan ba peace. Hi, Tajikistan. Alhamdulillah. MashaAllah. Jazakallah khair. Barakallah. Afrika. Afrika. Subhanallah. Zamzam umra. Şirketi Zamzam abi burada peşiyor. Akla mı akla?